Воқеан ҳам фикр мекунам, ки шумо дар солҳои 90-уми асри гузашта дар мактаби миёна таҳсил намудаед ва биёед, дар бораи таҳсили худ дар он солҳо барои мо ҳарф бизанед, чунки дар ин ҷо хонандагони фаъоли муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ҳастанд, ки имрӯз дар фазои сулҳу суботу оромӣ ва истиқлоли комил таҳсил намуда истоданд. Ман мехоҳам барои аҳли тамошобинон ва аҳли нишаст ду ҳолати ҳаётии худро ба ёд биёрам ва сидқан мегӯям, ҳангоме ки ин ҳолатҳоро ба ёд мебиёрам, ғамгин мешавам. Ҳолати якум он ки соли 1992 ман ба синфи як рафта будам, моҳи сентябр, ва дар ҳамон лаҳзаҳо барои мо таҳсил кардан он қадар аҳамият надошт, чунки ҳама дар фикри як чӣ буданд, дар фикри сер шудан, ва волидайни мо дар фикри масъалаи сулҳу субот, чунки дар он замонаҳо иқтидори давлат коста шуда буд, омӯзгорон сер набуданд, фарзандони онҳо сер набуданд ва мо фақат як орзу доштем, ки ҳамон рӯз ноне ёбем, шиками худро сер кунем. Як лаҳзаи бисёр ғамангез ба ёдам ҳаст. Ман фарзанди калонии оила ҳастам, мо панҷ, чор бародар ва як хоҳар ҳастем ва модарам ҳамроҳи падар бегоҳ нишаста суҳбат мекарданду гуфтанд: «Ман пага ба навбати нон меравам». Падарам гуфтанд, ки ман рафтанам зарур. Модар гуфтанд: «Ҳоло бисёр гурӯҳҳое пайдо шудааст, ки мардҳоро ё ба ҷанг мебаранд, ё ҳалок мекунанд, ман имрӯз ба навбат меравам». Ва модарам саҳар хеста ба навбати нон ба шаҳри Душанбе омаданд аз ноҳияи Варзоб. Ва ман ки фарзанди калонӣ будам, дар ҳамон лаҳзаҳо фақат як орзу доштам: агар ягон зарраи ноне бошад, ба додарои худ тақсим кунам, чунки аллакай мактабхон ки будам, фикри онҳо бештар дар вуҷуди ман буд. Ва ба ҳамин фикри сер кардани додару додарону хоҳарам, ба фикри интизории модар, рӯз бегоҳ шуд, хабардор нашудам. Модар омаданд, дар дасташон ним пораи хлеб буд ва ҳамон хлебро тақсим карда ба ману додаронам доданд ва падару модар худашон нахӯрданд. Ман бо додаронам хӯрдем, баъд ба суҳбати онҳо пайваст шудам. Ва модарам чунин нақл доштанд, ки имрӯз ман ба навбати нон рафтам, навбат одам бисёр буд, нарасид, ва вақте ки навбати ман наздик шуд, аллакай гуфтанд, ки тамом, дигар нон нест, пага биёед, чунки дар ҳамон замон мардум аз соати 2-и шаб ба навбати нон мерафтанд. Ва мегӯянд, ман ҳайрон мондам, ки дар хона ваъда дода будам, ки ман бегоҳ нон мебиёрам, медонистам, ки фарзандонам гуруснаанд, ба умеданд, ва гаштам ноумед. Яке гуфтанд, ба чашмам як саге афтод ва ҳамон саг дар даҳони худ як хлебро гирифта ҳаракат мекунад. Модар гуфтанд, фикри фарзандоро ба ёд оварда, аз паси саг чуноне давидам, ки дар умрам ёд надорам, ки чунин ҳаракат карда бошам, ва аз ҳайбату давидани ман саг тарсид, хлебро партофта гурехт. Ва ҳамун хлеб, пораи хлебе, ки имрӯз ба фарзандонамон тақсим кардем, аз даҳони ҳамун саг аст. Ва ман ҳамин лаҳзаҳоро ба ёд ҳар гоҳ ки ба ёд мебиёрам, ростиш, ба бузургии падару модар, ба бузургии эҳтироми онҳо, шукрона аз давлату давлатдорӣ ва шукрона аз пешвои миллат, ифтихор аз он мекунам, ки ҳамин рӯзҳо имрӯз ба фарзандони мо, ба донишҷӯёну хонандагон ҷой надорад, чунки он вақт фақат мо синфи дуам, синфи якам мехондем, ба ду гузаштем, фақат сер кардан, гарчанд ки бисёр хонандаи фаъолам будем. Ва дуюм ҳолате, ки барои ман дар зиндагӣ дар замони мактабхонӣ ба ёд мондааст, баромади пешвои миллат аст. Вақте ки моҳи ноябр Дар иҷлосияи 16 Пешвои миллат баромад карданд, ман ба ёд дорам, ки ҳамроҳи падар нишаста будем ва суханҳои аввалини он нафарро шунида, падарам ба ман муроҷиат карданд, ки Тоҷикистон сазовори сулҳу суботу ваҳдати ягона мегардад, чунки ин нафаре аст, ки суханронияш ба манфиати халқи Тоҷикистон аст, ин нафаре аст, ки чеҳраи худододӣ дорад ва намунаи миллати тоҷик аст. Аз ҳамон лаҳзаҳо шояд барои ман, хонандаи мактаби миёна, он як гуфтори ҷиддӣ наменамуд. Ва мин баъд ки мактаб хондем, соли 1997 созишномаи истиқрори сулҳ ва ризояти миллиро бастем, баъдан донишҷӯи факултети ҳуқуқшиносӣ шудем, омӯзгор шудем ва ба ин рӯзҳо расидем. Бузургии падараро, гуфтори падарро тасдиқ мекунам, ки дар ҳамон лаҳзаҳо кулли нафароне, ки хирадманд буданду андешаи созанда доштанд, аллакай ба як гуфтору ба симои президент нигоҳ карда, муттаҳидии халқи кишварро, ояндаи дурахшони худро дида буданд. Пас маълум мегардад, ки замони бисёр мураккаб буд. Имрӯз нафаре, ки дар ҷомеаи мо зиндагонӣ мекунад ва 32 соли истиқлолияти давлатиро дидааст, мегӯяд: «Худованд ҳеҷ вақт он азобу уқубат ба сари фарзанди инсон наояд», чунки он лаҳзаҳое аст, ки чуноне ки ман гуфтам, ҳар лаҳзае ба ёдам мебиёд, ғамгин мешавам, ашк аз дидаҳоям мерезад. Ман ғамгинии волидайнро дидам. Имрӯз ҳама шароит таъмин аст, имрӯз навбати нон нест, имрӯз серию пурӣ аст. Имрӯз қонун дар бораи масъулияти падару модар қабул шудааст, муқаррар мекунад, ки фарзандон бояд на танҳо дафтару ручкаву китоб, балки аз технологияи муосир бархурдор бошанд. Шароитҳои хуб дар ҳама муассисаҳои таълимӣ таъмин гардидааст. Имрӯз фақат аз фарзандону толибилмону донишҷӯён як хоҳиш аст: дар ҳамин гуна шароити хуб хонед, дониш гиред, барои ояндаи кишвар саҳмгузор бошед. Ташаккур, устоди арҷманд. Имрӯз месазад мо ҷавононро шукрона аз истиқлолу аз ваҳдату сулҳу оромии кишвари азизамон кунем. Ва ман ба тамоми он нафароне, ки айни ҳол моро тамошо карда истоданд, гуфтанӣ ҳастам, ки аз файзи айёми хеш шукрона кунед ва аз бахти тамоми хеш шукрона кунед. Э мардуми овора, аз ин ваҳдату сулҳ бо лаҳну каломи хеш шукрона кунед.